Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Дӯстони азиз, бо меге, ки бобоҷон, ки ин мардума дар инҷа ҷамъ карда. Қарор дорем дар шаҳри Егорьевск, яъне Подмосква ё ки Московский область мешавад. Бародарони азиз, оли бисёр меге, бигзор беге, ҳасбуналлоҳ ва ниъмал вакил. Ба ҳам хотир, бародари азиз, маъниша фаҳмиде. Қарор дорем дар як масҷиди бародарон, ки дар ҳамиҷа масҷидшона дар додан, яъне ки шахсоне буданд, ки дилғайҷову нафси баду бахилое, ки дар гирондан масҷиди ҳамин бародарони мусалмона, ки иҷа қариб зиёда аз 1000 ё ки 1000 та зиёдтар мусалмон, ҳар гуна Доғистон, узбек, қирғиз, тоҷик, татар, ҳама миллатҳо зиндагӣ мекунанд дар ҳамин ҷа. Иншалло, ку бародаро хай ҷамъгир кардан, таи 2 миллион ё чанд қа, 1 миллион чанд қа, хеле ҳамин масҷида бурда истодан. Иншалло, ҳозир ман сухана аз имом шу, аз калони шаҳр ва аз чӣ мегӯянд, бародароне, ки масъул ҳастанд, микрофона метим ва саволу ҷавоб мекунем. Иншалло, ба хотири Худо, кадмет бутуне дуо куне аввалаш, баъдан навора паҳн куне, баъдан бутуне як материал аст, як сум аст, кӯмак куне. Аллоҳ гуфтааст, ки ҳар нафаре, ки дар ин дунё ба як ҳаҷми лонаи гандаш хонаи мана, яъне масҷид месозад, дар қиёмат ба вай ман хона месозам. Ваъдаи Аллоҳ ҳақ аст. Ба ҳамон хотир, бародаро, бисмиллоҳ, мо сар мекунем аз ҳамин акамон. Ассалому алайкум, брат, как зовут вас? Ариков Касим Абдуллович, председатель мусульманской общины Вот туда посмотрите. Городского округа Егорьевск Московской области. Что с вашим масджидом? Сколько нужно деньги? Почему вы сейчас соберете деньги? Вот это, брата, скажите, пожалуйста. Ну, в двух словах, у нас буквально накануне праздника Ураза Байрама, в ночь на 30 число, случилась неприятная вещь. Вот. Был поджог. Поджог, да? Поджог. Мечеть. Да, вот. Люди, которые это совершили, их нашли. Они сейчас находятся под следствием. Вот. Но это нас, конечно, сейчас вот поставило немножко в трудное положение в том отношении, что мы не можем проводить свое богослужение, свое проведение пятничной молитвы и праздника. Все приходилось делать вот на этой площадке. На улице читает, да, На намаз? Улице читаем намаз, да. Иншаллах, сейчас к вам еще вернусь, брат. Я, ассаламу алейкум, бародар. Давай на русском буду говорить. Это имам мечеть вот этого города Егорьевск, иншаллах, брат. Туда смотри, кто вы, сколько деньги надо собирать, как здесь люди помогают, не помогают, на намаз придут, не придут. Вот говорите, пожалуйста. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, ассалату вассаляму аля расулиллах. Я являюсь имам-хатыбом города Егорьевска Московской области. Как уже было сказано, накануне праздника Ураза Байрам был, подожгли мечеть. Вот, ну, альхамдулилля, это для каждого из нас, дорогие братья и сестры, это испытание. Да, то есть Всевышний Аллах этим нас проверяет, то есть, да, нашу веру, нашу искренность, наш таква. Наш ущерб сейчас, то есть, составляет около 6 миллионов. Альхамдулилля, сейчас мы собрали около 2 миллионов. Вот, нам еще требуется где-то 4-4,5 миллиона приблизительно, чтобы мы могли восстановить нашу помещение, чтобы полноценно проводить наши пятикратные намазы, праздничные намазы, пятничные намазы. Также, альхамдулилля, здесь учатся дети, мальчики, девочки, то есть обучаются религии, изучают Коран. Поэтому у кого есть возможность, кто-то может помогать там финансово, кто-то может строительными материалами, также можете обращаться к нам, иншаллах. Саломат бошӣ. Акаҷон, салому алайкум. Алейкум ассалом. Номам Азиз. Ака Азизҷон, гап зане. Мусалмоне ҳамҷа дар масъалаи кӯмак кардан ёрдам мекунанд? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум, бародарони мусулмон. Дар ин минтақа, дар шаҳри Егорск, мусулмононе ки зиндагӣ мекунанд, фаъолият мекунанд, онҳо то ҳадди имкон мувофиқи қудрати худ албатта ёрдам карда истодаанд. То ҳамин то 2 миллион қариб пул ҷамъ карданд. Иншаллоҳ. Бародарое ҳастанд, ки Худо тавфиқи ҳидояташон диҳанд ва ба онҳо аҷри зиёд диҳанд, ки онҳо беканор наистоданд, бетараф набуданд ва онҳо ёрдам карда истоданд. Хуб, бобои домло, як савол метим, фақат честно ҷавоб битем, да. Бахшиш, ки якум камкам кучаги гап мезанам. Агар 4 миллион биёранд, ҳамин кори шумо 100% буд мешавад ё не? Иншоаллоҳ. Барои чӣ савол додем? Ҳоз баъд саволо ҷавоб те. Барое ки ман дар Смоленский область масҷид сохтем, гуфтанд, 4 миллион дар корай, мо 4 миллион 300 ҷамъ кардем. Баъд гуфтам, бод не, нарасид, 2 миллион. Ҳамин хел хулоса, дар ҳамун масҷид мо 22 миллион расход кардем. Ҳамун бало дар сари мон омад. Алҳамдулилло, ки мо хонаи худоро сохтем, ба сари баланд бурмадем. Ҳозир ҷа намози ҷамъахонӣ панҷ вақта, инаи намоз, намози ид ва ҷои маҷлисгоҳи уламоҳои тамоми Смоленский области дагия. Хуб, ман шуморо повтор ба повтор савол метиҳем: 4 миллион ҳамин, шояд аз як бародар 4 миллион хапидан биёрад, ҳамин кисак бигӯяд: «Домлоҷон, бисозаш». Ҳамин 4 миллион басӣ мекунад ё не? Иншоалло, умед дорем ба Аллоҳ, ки 4 миллион мерасад, ба фикрам. Иншоалло. Иншоалло. Ба мерасад. Фикре ё аниқ? Ха, инҷа сохтмон аст. Баъзе ҷо, мисол, вобаста ба нарху навои материалҳои сохтмонӣ аст. Ба ин хотир то дараҷа бояд расад. Иншоалло. Ҳозир шумо Иншоалло. 2 миллион ҷамъ кардед, чортага намерасад, туғри? Иншоалло. Хуб, бобои домло, як саволи дига метиҳем: картҳои кия мемонем? Барои чи ба забони худ гуфта ҳастем, ки то мардум картҳои ки мемонем? Акун инҷа расчётный счётҳо ҳаст, мисол, QR-кодҳо ҳаст дар масҷид ва метавонем ба раиси ҷамъияти исломӣ, агар розӣ шаванд, карти Яъне онҳоро ки ҳамин мемонем. Организатсия шумо худаш расчётный счёт дорад? Дорад, а. Хуб, бародарон, QR-кодш ҳаст. Дар рӯи экран расчётный счёта мебине ё ки QR-кода мебине, метуне ба ҳамаи бигзароне. Онҷо Карт метуне, гузаронем. Метуне дар картаи Сбербанк умне. Хуб, ман бобои домлора савол битим, бахшиш ки. Марҳамат. Брат, ассалому алейкум еще раз. Карта, которая вставляется на экран, будет ваша карта, да? На ваша карта будет накапать. Люди будут по 50, по 100 тысяч, по Ну, разные может отправлять. Ну, наверное, если мы решили так, что на карту надо Да, попробовать. братья надо, все да, выбрали вас. Да. Ваша карта, имею в виду. Да. Чтобы это наш старший за это. Да, и так попробуем. Да, иншаллах. Да, иншаллах. Бародари азиз, спасибо большое, брат. Карта картаи ҳами калони ҳами шаҳр мешава. Карта картаи ман нест. Расчётный счёти ман нест. Ман аз барои Худо омадам, аз барои Худо мерам. Бародаре ки материал доре, гипсокартон, плитка, тнка, чизе ки доре, аз барои Худо ман номрои имоми масҷида, ин як бародар имоми масҷида, да як парак указать мекунам. Имоми масҷид, да картаи имоми масҷид напартоӣ, да картаи Сбербанк ки гуфтем, аи бародара мепартоӣ. Қатиш суҳбат мекунӣ, шояд мебиёӣ, хабар мегирӣ ва кӯмак мекунӣ. Чӣ бигӯм, брат, откуда? Ассалому алейкум еще раз, извини. Можете на узбекском сказать ребятам, может быть, потому что мой канал тоже узбеки братья посмотрят, и киргизы, которые туркоязычные, за это я говорю. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, valhamdulillah, va salatu va salamu ala rasulilloh Muhammad. Aziz birodarlar, opa singillar, aka ukalar, musulmonlar. Mana shu ro'za Ramazon oyini birinchi bayram kunida kechasi masjidimizni yoqib yuborishdi. Mana shundan beri mana 2 oy vaqt o'tdi. O'zimizni kuchimiz bilan, Allohning yordami bilan mana shu hozir ko'rganlaring shu darajagacha tikladik. Endi mana qishgacha o'zi kam vaqt qolyapti. Inshaalloh, musulmonlar birgalashib agar shuni yordam bersalaring, hozirgi vaqtda 2 milliondan sal ziyod pul yig'ilgan. Smeta bo'yicha o'zi materialimiz 5-6 millionga yetib boryapti. 4 million atrofida pul yetishmovchilik bor. Agar inshaalloh kimni niyati bo'lsa, sadaqa mana shu masjidga, chunki masjidga qilingan sadaqa bu kelajakka qilingan sadaqa hisoblanadi. Alloh taolo va'da beradiki, kimki bu dunyoda bir qushni inicha bo'lgan masjid quradigan bo'lsa, inshaalloh jannatdan qasr quraman deb va'da bergan. Inshaalloh kimni niyati bo'lsa, mana shu masjidga yordam beringlar. Mana bu boshlig'imiz, imomimiz masjid rekvizitlarini aytdi. Ana shu rekvizitga kimni niyati bo'lsa, ana shunga pul o'tkazib tursalaring, inshaalloh kuzgacha masjidni tiklab olish niyatidamiz. Баракаллоҳу фик. Бародари азиз, ин масҷид замин аз давлат аст, аммо масҷида до того, чтобы я, сколько я понял, это земля от государства, но это мечеть какой-то араб, брат, мусульман подарил вам. Ну, то есть народу, да? Народ мусульман имею в виду. Бародари азиз, ин масҷид аренда нест, ки ҳар моҳа 30 000, 50 000. Масҷиди официально, яъне ҷои молитваи намозхонии мусалмонони тамоми ҳамин миллати дар ҳамин ҷа зиндагӣ мекардаган. Ба ҳам хотир, бародаро, фақат барои ҳамин масҷид, ба хотири Худо, акоҳо, медонам, бисёр тамошо мекунед, шерои нар бисёр ҳасте, метавонед худтона нишонате, ба хотири Худо биёед, ба дасти ягон кас роҳӣ кунед, материал, қолин, ман муҳим нест. Иншаалло, ман боварӣ дорам, ки мисли масҷидои дига мардуми мусалмон бо ғаюри тоҷику узбеки, қиргизи, муҳим нест аз гиҷо ин миллат, мо иншаалло ин масҷида соз мекунем. Биё, як бори дига нишон метиҳем мусалмони худна. Аллоҳ ҳамаи моро нигаҳбон. Дай Аллах, чтобы вы вот стали сабаб, и мы тоже самое, чтобы помогаете. Дай Аллах вам за это, братцы Дагестана тоже. Бародаро, аз Аллоҳ нигаҳбонту боша. Хоҳиш мекунам, дуо куне. Сум надоре, видеора лайк, комментари хуб. Медонам, комментари бад мешава, аммо бобоҷон ҳеҷ гоҳ сдавать накарда, иншоалло сдавать намекунад. Ҳасбуналлоҳ ва неъмал вакил. Кияй, мулло? Муллоҷон, як дуо ку, мо хайр хуш кунем. Имом, бо гап зан, микрофон дорӣ. Амин. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا Аллоҳу акбар. Бародари азиз, ҷоҳои даргирифтагии ҳамин масҷид дар телеграми бобоҷон 88 ссылка ра мемонам, дар ҳамҷа будурои, дар ҳамҷа тамошо кунед. Барои иҷроша Ютуб, Инстаграм удалить мекунад. Аллоҳ нигаҳбонту. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Илтимос, видеоро паҳн кунед.